Низом нест, ягон касаро сад наметем. Агар устоди Иттиҳоди Ҷамоҳири Шӯравиам бошад, саломат бошед. Барои ман дар мадди аввал низоми дуруст аст. Хезед. Хезед, ки сурату барои шумо тӯҳфа наметиҳанд. Худсарона ҳар ҷо наравед, хоҳишмандем. Фаррух, ноҳияи Фархор. Парвиз, ноҳияи Данғара. Ки бачаи шапкадори чек дар даст аламиятро инҷа биё. Шумо назди ман зудтар биёед, ино мукофотошонро нависем, варақашонро дар дасти довар тибқи ҳамон низоми дурустие, ки нафари ғолиб соҳиби тӯҳфа шавад. Як таҷҳизоти муосири рӯзгор барои ҳунарнамои ҳарду паҳлавон. Инаш Парвиз, инаш Фаррух, ноҳияи Фархор. Сомон Аламов, як варзишгари хеле маҳбуб. Хусрав Аламов ҳам дар майдони имрӯза ҳузур дорад. Паҳлавонони шаҳри Ваҳдат, эшонро хайрмақдам мегӯем. Фақат ба хотири эҳтироми меҳмонон ман хоҳишмандам, дигар ноҳияҳои атрофи минтақаи Кӯлоб ба якдигар гӯштӣ нагиред, хоҳишмандам. Сомон, шаҳри Ваҳдат, аз оилаи овозадори Аламовҳо, хуш омадед ба Чилча. Толеъ, ноҳияи Восе. Мукофоти паҳлавононро, Алӣ, шумо майдони имрӯза. Толеъ, ноҳияи Восе. Инро нависем, гуфтем, ки ивази мукофотҳоро боз ба роҳ намонед. Паҳлавони Ӯзбекистон, дасти ки буд? Бардор дасташа. Ва ин ҳақ дод паҳлавони шаҳри Ҳисор дар рақобати хеле ҷолибаш ҳам ҳунарашро хуб нишон дод.